ассалому алайкум ба ҳама бародару падарон ва модарон. Бародари азиз, имрӯз як беморӣ омада ки тамоми дунёро ба ташвиш дохта ва имрӯз гап мезанем дар бораи сарҳадҳо, яъне границаҳо. Ба бисёри муҳоҷирои мо 3 моҳ пас, баъзеш 1 сол пас граница мегзаранд ва ҳамаи шумо хотиррасон карданем бародари азиз ки якчанд муддат нами сарҳади Қазоқистон маҳкама кадоме ки нияти гузаштани граница дора бародаро мақсад расчётотона нагирен якчанд рӯз ва мо номерои Акаи Муҳиддин ҳамин ҷада мемонем. Бародари азиз, шумо метавонед ки занг бизанед, бипурсен ки кай кушода мешава граница, мисол чӣ хелие. Ака ба як гуфте ки 1 моҳ мешава, ба як гуфте ки 10 рӯз маҳкама, 15 рӯз маҳкама, ҳар кас ҳар чӣ мега. Хулос чӣ информатсия дар коятона метавонед ҳамин Акаи Муҳиддин бифаҳмед ва вақте ки ман дар видеороликом реклама Акаи Муҳиддин мемонам, яъне граница мебарам меёра, бисёриҳо дар комментария менависанд ки бародар безор кардӣ ба ҳамин рекламат ва ман гуфтанем бародари азиз ки Акаи Муҳиддин моро сахт дастгирӣ мекунад масъалаи ҳамин маблағ хати ва ягона манбаи даромади мо бигем ки Акаи Муҳиддин. ба хотири ҳамин ман ҳеҷ ҷоҳ боварӣ надорам ки баъзе одамо дар комментария менависанд ки Акаи Муҳиддин одаморо дар ними раҳ мепартояд. ин хеле чиз невозможно ва видеои газеле ки шумо дар назар доред дар интернет паҳн шуда ва газели Акаи Муҳиддин нест. Акаи Муҳиддин газел надора, микроавтобусча хеле чӣ дора, ранги ба монанди Старекс дита дора, баъд ҷипҳои Хонда дора. барои ҳамин мисол як кас дар як ҷо як парвиз боша, мисол ё як нома бигирам бигам фалони фалон кора кард, ин маъноро надорад ки ҳамаи муҳиддино ҳам хелеянд. ба хотири ҳамин бародари азиз, шумо бояд баръакс хирсанд бишем ки як нафаре ҳаста ки моро дастгирӣ мекунад ва мо кӯшиш мекунем ки тамоми нами саъю кӯшишмон дар нами корҳо сарф кунем ва ягона манбаи даромади мо нами Акаи Муҳиддин ва нами просмотри ютуб ки мо дар расходҳои аренда ва интернет, бензин пули ва киса пули ва абед пулимон истифода мебарем. ба хотири ҳамин бародаро кадом метавонад ки агар мабодои мақсад сухани пасту баланд гуфта бошанд ё мабодо ягон шофёр нисбати шумо ноҳурматӣ мекунад, шумо метавонед ки дар инстаграми мо бинависен ва мо анамо рӯз анамо вақту соат медонем кадом шофёр ё дар кадом мошин шумо шишнед, рақамои мошина равон кунед, мо Акаи Муҳиддин мерасонем ва иншоалло ки чӣ камбудие бошанд ҳал мекунанд ва мо ҳамавақт бо дастгири якдигар пеш мерем ва ба таъна ва маълумат не. Масалан камбудӣ дидӣ бугу бародар, ягон ҷои чиш надорад, ту бугу ки парвиз бародар нами фалон рӯз ба фалон мошини шумо рафтем, фалон хел нисбати мо ноҳурматӣ кард аму ронанда. мо мерасонем ҳамааш Акаи Муҳиддин да. Фақат бисёриҳо менависанд ки ту барои пул любой кора мекунӣ. агар мо барои пул любой кора мекардем, мо дигар кор мекардем ва имрӯз дар пеши шумо хеле оправдываться намекардем худро ва як нафари дигар защищат намекардем. ба хотири ҳамин бале вай мо дар пул метиҳане ки ин маъноро надорад ки мо барои пул любой кора мекунем. агар шумо дар маъқул набошад, мо метавонем ки ҳамин рекламаи Акаи Муҳиддин даже отказ кунем. ба хотири ҳамин чӣ камбудие мешавад дар оянда, шумо бинависед, иншоалло мо Акаи Муҳиддин мерасонем. боқӣ дар амони Аллоҳ худованд нигаҳбон. ба мо дар граница видео роӣ кардагиам бародаро мошини Акаи Муҳиддинам якбора мебинед чӣ хеле мошин дорад ва бародарое ки рафтан граница хичон ба даҳани хичон мегӯянд ки граница маҳкама. зинда бошем бародаро. салому алайкум бародарони муҳоҷир. бачаҳо рафтем мо граница як моҳ маҳкама. кадом муҳоҷире боша наед то 15 апрел саргардон нашед. мо рафтем омадем граница ҳама маҳкама. бачаҳо ҳама маҳкама то 15 ҳама маҳкама граница бачаҳо то 15 апрел. این همین برای ماشین بچه ها رفت آمدن دسته ماشین با قفل دیگر رو ماشین آمده استن گرانیسته محکمه بچه ها. این هم بچه هم آمده استن اونا ماشین دیگریش هم همه شتگه مقصد همیره انیخ کنن بعد رهده بروینده مقصد که این بچه ها همه شتگن. بچه ها کم نیستنه؟ چی گپه؟ هم گرانیسته محکمه میگم برای هم که بچه ها عذاب نکشنده برای بچه ها نه